Bismillah. Assalomu alaykum do'ston aziz, Xudovand nigaҳбони ҳар як қадами шумо бошад. Бародарони азиз, алҳамдулилlah тури 3-4 солши ман ҳамроҳи шумо ҳастам. Чиқадар алҳамдулилlah дастгириё кардед бар ҳамаи канале ки ба бисмиллоҳ, яъне ки аввалин видеои моро агар аҳамият дода бошед ба тақсим кардани каломи Худо, яъне сухани Худо ба Қуръони Карим буд, сар карда будем. Не ки имрӯз маҷбур шудам ҳамаи шумое ки дар ман обунашӣ ҳастед, бародар ҳастед, хоҳару модар ҳастед, ки то имрӯз мо миллион алҳамдулилlah бардума каме ҳам бошад, зарае бошад, як каша хуна додем, як каша ҳадия кардем, як каша мақсад чӣ қадар кӯмак кардем. Мо имрӯз гапа бисёр намекунем. ҳар як инсон дар ҳаёт пасти буландӣ дорад. Алҳамдулилlah ки аз ҳамаи мушкилиҳо мо бурмадем, аз ҳамаи пасти буландиҳо бурмадем. Пасти буланд се буд, ҳамаш ба хотири Худо буд. ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил. рӯзи қиёмат ҳамаш мақсад хуб мешавад, маълум мешавад ки чӣ ҳаст. Мақсад аз сухани ман ин аст ки бародарони азиз, ки ман ҳамаи канали кӯчаке ки дорам 150-160 маҷбур шудам бояд бифурӯшамаш. Яъне ки як мушкилие дар ҳаётам аст, бояд ман ҳамея бифурӯшам. Фақат ин фурӯхта мешавад, яъне ки ҳамаи канали ман ростиш ман каналфурӯш нестам, аммо имрӯз маҷбур шудам чем як кас илтимос кардан, зора кардан, пул гирифтан барои як мушкили зиндагӣ хидм аст. мехоҳам ки ҳамея фурӯшам то як зиндагӣ ма бибинам иншаллоҳ. Агар мардуме ки хеле зиқ мешавад бо мехоҳе ки ман дар инҷа бошам, иншаллоҳ ку муддате аст, 1 моҳ, 2 моҳ, 5 моҳ бо иншаллоҳ бо дар хати шумо дар алоқа мешем. мо ҳаст ҷои кор, мо метрои Лубнино ҳаст, кор мекунад иншаллоҳ. ҷомаи Бобоҷон 88 метонед биёед. шояд ман ягон блогерора то як канал ёфтам, як баста навишидан ма файрод кунам, реклама кунам, биёед дар ҳамин адресҳо ҳастам. Ман баъд ёз мемонам, мебинед дар ки ҷо ҳастам. дӯстони азиз, фақат ки канали ман фурӯхта мешавад бародарое ки дар корои хайр ҳастанд, ба ҳамон бародаро яъне ки фурӯхта мешавад. Бародарое ки мақсад бозии конкурс мекунед, фақат шумо наранҷед, ман шумо бародар ҳастем, ман кор надорам барое ки бигиред шумо баъд конкурс кинед. хеле ба ин чунин бародаро агар 10 миллион мамтиеб фурӯхта намешавад. ба ҳамон хотир фурӯхта мешавад ба баъзе бародаре ки корои хайр, яъне барномаҳои хуб доранд, ягон тарбиявӣ доранд барои ватандӯстӣ бошад, ба ҳамчунин бародаро фурӯхта мешавад. хоҳиш мекунам дар ҳамин рақамҳои дар рӯи экран мондагиянд, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, ман қатъи шумо суҳбат кунам, хоҳиш мекунам. хуб баъди ман як навори кӯтаҳ мекунам, тамошо кунед. ман каналма дар фурӯш мондам, кадмед агар харидор бошед, хоҳиш мекунам агар телефон ки набардоштем дар WhatsApp нависем, ман нархи навора мегӯям, ки нархи навора дар рӯи экран гуфта намешавад, барое ки шумо бидонед ки активни ин канали Бобоҷон 88 хеле сахт аст. худо нигаҳдор. ассалому алайкум. дӯстони азиз, хай шумо гап задем масъалаи канали фурӯшӣ. як одамизод дар ҳаёт пасибуландӣ дорад, мо ягон ҷо намешем, фақат зиндагӣ ҳаст. баъзе маҳал пасибуландӣ бо мехоҳем ки хидму дар хидмо кунем. ба ҳамон хотир хоҳиш мекунем гап хабари зиёд назанед. касе метавонед як дуое некунед, аз касе имконияти харидан доред занг бизанед. яъне канали мо арзон нест. хуб, як чизро нишон медиҳем дӯстони азиз. инаи ҷойнамози барои намозхонӣ аст. инаи ҷойнамоз барои намозхонӣ, барои кӯдакҳо, барои модарону падарони бародароне ки имконияти яъне ки хондан, яъне ки намедонанд чӣ тарз чӣ мегӯянд намоз хонанд, ин нишон метиҳад. яъне ки электрония инаи додарам ҳозир ки мусоҷон камак ага нишон метиҳад чӣ хел аст. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tarbiya istifode ҷойнамоз инамҷа аср бирон мекунед. дар ин ҷойнамоз мақсад мардуми калона метавонанд истифода баранд. касе ки мақсад хотираш қабул намекунад ба зоти барои ҳамвақт пай поча, яъне ки дар болои ду поча меброя. хуб, баъд инамҷа гиронш мекунад. кнопка киштен шо. Гиронш мекунед. бисмиллоҳ. Алҳамдулилlah ки гуфт мемора, бисмилlah ки гуфт гиронш. бисмиллоҳ гиронш мекунем. хуб, далш баъд чикорш мекунем. ҳар як ишорае ки ҷа мекунад ба ҳарфи истод. яъне ки ишораҳошам ҳамҷа ҳастанд. яъне ки чӣ хел ният мекунад, чӣ хел саҷда мекунад, чӣ хел мақсад рукӯъ мерава, ҳамаш нишон додагӣ. килосин яъне инаи кнопкаша меза. Айҷа азон. бисёр намунаш ки ютуб бо жалбат мезан. Тасбеҳ. яъне ки авақиби ҳами такрор мекунед. туғри баъд инҷа вақтҳои намоз урусӣ кардаги ҳозир ина мисли ҳами китоби қуръон аиҷа яъне ки алиш мешаванд забоно чӣ мекунад. инглиш, форсӣ, яъне ки ҳамаи забонҳо дар ин ҳастанд.
баъд хуб дӯстои азиз ҳама ҳами нарх навош чанд сум мечишкала ҳамин чиз комплект 2500 рубл мешавад. 2500 рубл ҳами ҷойнамоз доставка ба ҳамаи шаҳрҳоро дорӣ доставка ба тамоми шаҳрҳо ҳаст. ай одаме ки ай шаҳри Москва беруна чи дар кора рақами телефонаш ном фамилия отчествоаш ё место положения мепарта ё ҳам пушти дари поштара сурат мегира мепарта тамом яке индекс дар назар дорам яъне ки ба воситаи батарея бародори азиз 3 дона батарей мехӯрад ин ҳа бародори азиз ин батареи дурозак 3 дона батарей мехӯрад яъне ки дурозакҳо ғавсаш меган куна ҳамаи соат барои соатҳо истифода ба ҳам хотир дӯстони азиз фитобочка не фитобочкаҳои мо ҳама тозагӣ иншоалло хуб массаж банка манка ҳамаш аз худму ҳамаи хизматрасонӣ иншоалло 2500 плюси дӯстони азиз ина ҳамаи намуди доруҳо дар мо дида мешавад метавонед занг бизанед дар ҳамин рақамҳо 93 ба ҳамаи шаҳрҳо ҳастанд хоҳиш мекунем дӯстони азиз дар кадме дар кор аст дору занг бизанед иншоалло ҷомаи воҳоҷон 88 метрои Люблино рӯпарои бозори чӣ меган вешавое ку Москва ТЦ Москваш меган ё бари кафе Барака дар ҳамин ҷо иншоалло дар хизмат ҳамин рақами 93 барои канал 88 08 бинависед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.